Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Дар имрӯзанавормон 16 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. ҳатман лайка монед, дар каналмон подписатсия кунед ва дар комментария фикри худро оиди навор нависед. имрӯз 4 апрели соли 2021 мебошад. 1000 рубл 148 сомон, $100 1131 сомон. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштак бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пуррая оиди хонатон роӣ кунед. агар шумо хона кофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона ва аз куҷо шумо дар коред. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон қарор дорад. доми 21 этажа мебошад. хона худаш дар 19 ошчона ҷойгир аст. 53 квадрат мебошад як хонага, неки ба ҳазур ду хонагаам карда мешавад. ойнаҳои ҳамин дом синни роҳи калон нигоҳ мекунанд. 3 лифт дорад. обаш ба мотор аз 20 то 1 ошчонара ба ҳазур меброра оба. барои обуш ва седаш проблема нест. наздикишда 3 мактаби русӣ, 3 беморхона, бозор, детский площадка, ҳамаш дар наздикиша. нархаш 173 000 сомон савдоам мешавад ва ин суратҳое ки шумо дидестен, дом тайёра қариб ки ҳам халӣ мешавад. и ҳамин худи ҳамин дом нестаю, неки дом как тайёр мешавад, насиб соли ҳамин сол сентябрда анам халӣ мешавад. як хонага квартира дар шаҳри Душанбе, открытый лестница мебошад, 30 метри квадратӣ дар 4 ошчона қарор дорад. худи домам 4 этажа мебошад. 65 микрорайони шаҳри Душанбеда. об, свет ҳамавақта ҳастай. нархаш 225 000 сомонӣ савдоам мешавад. номерои соҳиби хона дар рӯи экрана. WhatsApp, имо, Viber дора. касе ки надона 65 микрорайон дар куҷоае, и байни бозори саховатаю гипразема, аним территорияда 65 микрорайон. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Сарбанд, ҳозира Левақанд. дар дуюм ошчона мебошад. 3 хонага квартира, дар наздаш мактаб, садик, боғ мебошад. об, свет ҳамавақта ҳастай. балкони калон дорад. нархаш 200 000 сомонӣ савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Шафтолбог, дар 6 сотик замин 5 дар хона, баня, кухни бо сементблок барои аловхона ҳаст. гирду ванаш забор гирифтагӣ. айни ҳол хона коробка мебошад. мактаб, садик, больница, бозори панҷшанбе ҳамаш қарибидай. нархаш 160 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрана, имо, WhatsApp ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ҳазрати Мавлоно, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, дар 6 сотик замин 5 дар хона бо таъмири миёна, об, светош доимист. нархи хона бошад $55 000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экрана. дар наздикии хона мактаб, бозор, банк, садик ҳамаш ҳастай. бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 6 сотик замин, 3 дар хона, 1 тоаш тайёр, 2 дар хонаи дигараш нопурра. нархаш 85 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак, доми 18, Шамсулло Юсуфӣ. бино 4 этажа мебошад. крыша дора. общи квадратураш 85 метри квадратияй. духонага квартира. беҳтарин ҷоя, маълумоти бештарша бо хити соҳиби хона метавонем бигиред. рақамҳои телефонаш дар рӯи экрана. нархи хона 250 000 сомона бо арзонам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Колхоз Россия, участок Фалоко.
5 сотик замин мебошад. об свет дорад. Як времянка дар рӯза ҳаст. нархаш $27,000 бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрананд. соҳиби хона хоҳиш мекунад ки беҳуда занг назанед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ, деҳаи Навобод. 4 дар хона иборат аст. бо калидораш, шкатур, стяжка дорад, дару треза дорад, свет доимӣ ҳаст, оби соатакӣ. нархаш $100,000 сомон бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. 8 сотик замин дорад. як бародармон сахти бад хоҳиш кардан ҳамаи хонаи арзон боша аз шаҳри Ҳисор яххонага. ина бародари азиз, аз ҳама яххонагаи бинои советӣ буда арзонтаринша мо ёфтем. аида дига арзон мо надидем ростига. яххонага квартира дар якум ошона бо масоҳати 30 метри квадратӣ бинои советӣ мебошад. ремонтш навай ва ба иҷораам дода мешавад ба муддати дароз. свет об ҳамавақта ҳастай бо ҳама шароитош. нархаш $120,000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага квартира дар якум ошона бо масоҳати 45 метри квадратӣ. бинои советӣ мебошад. бо ремонти миёна таъмин аст. панелни домо, 4 этажа домои панелни назди бозори дӯстӣ, яъне мардонда. касе ки надона мардон и ҳами ай гипразем тарафи шаҳр омаданда мебиёй баъди бозори гипразем ягон 1-2 остановка пас мардон мешава. нархи ҳамин хона $310,000 сомонӣ. аз бохтар замини фурӯшӣ хоҳиш кардан марҳамат, арзонтарша ҳамия ёфтем. 5 сотик замин мебошад. нархаш $85,000 сомонӣ дар бохтар қарор дорад. бо савдоам мешавад. соҳиби ҳамин замина срочно пул дар куре. ва квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. духонага квартира дар дуюм ошона бинои новостройка бо масоҳати 41 метри квадратӣ қарор дорад дар маркази шаҳри Бохтар. дар центриш бо таъмири олӣ. тёпли пол дора, кухни гарнитур дора, термикс ҳам хулас бо тамоми шароит муҳайё мебошад. хонара барои худаш соҳиби хона сохтагӣ буд. некиёзи камтар сундар кӯрушидагия. нархаш $230,000 сомонӣ савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 9 километр. духонага квартира мебошад дар бинои новостройка 3 ошонада бо масоҳати 43 метри квадратӣ қарор дорад. чихе гуфтем дар 9 километр. худи бино аз 5 этаж, аз 5 ошона иборат мебошад. нархаш $235,000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Хуҷанд дар Панҷшанбе Гулистонда. духонага квартира дар 6 ошона бинои новостройка бо масоҳати 50 метри квадратӣ. нархаш $250,000 сомонӣ. ремонтш навай бо тамоми шароитош. кондитсионер, холодильник, телевизор, мебели нав, кухни гарнитур, рӯпарӯи поликлиникаи Сеяй бо тамоми ашёш фурӯхта мешавад. бо бори дига такрор мекунем. нархаш $250,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун. сехонага квартира дар якум ошона бинои советӣ бо масоҳати 80 метри квадратӣ қарор дорад дар Роғун. бе ремонта, яъне коробка. нархаш $210,000 сомонӣ савдоам мешавад. лекин намият шудонем ки
хонаҳои советии роғун агар бигем мумкин қариб ки баробари ҳамаи навастройкаҳои солҳои 2000 душанбе чиба ки ҳама хонаҳои роғун ҳамашон наванд, ҳамашон хушрӯянд. ман худам дар роғун будам, дидагим беҳад сифати хубе. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза Навормон. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. То боздид дӯстони азиз, барори кор шумода.